салом дӯстон, ҷоми ҷаҳонам ба охир расид. Финал не, финалҷон шуд. Суперфинали чемпионати ҷаҳони соли 2022 сужаи финалро Квентин Тарантино навиштааст. Фаронса то финал расидан барои он ғалаба кард ки ин Фаронса буд. чунон ба назар мерасад ки дар рафти ҷоми ҷаҳон то финал расидан Фаронса 70% қувваи худро сарф кард. Аргентина 90% энергияшро то финал харҷ карда буд. Аргентиниҳо танҳо дар бозии нимниҳоӣ нисбатан сабукона ғолиб шуданд. дар финал эҳсосот нақши калон дорад. мегуфтанд ки фактори голи якум дар ин финал нақши муҳимтарин хоҳад дошт. маълум шуд ки барои фаронсавиҳо фактори голи дуввум ҳам халал ворид намекунад. онҳо медонанд ки дар ҳамла ҳуҷумкунанда аз ҷиҳати шакли зоҳирӣ монанд ба сангпӯш, вале аз ҷиҳати суръат шабеҳ ба гепард, аз тарафи сахтии зарба монанд ба ракетаи хаймерс Мбапперо доранд. месси аз оғоз беҳтарин буд. акнун чанд гап дар бораи рафти бозӣ танҳо баъди ин ки лайки шуморо зери ҳамин видео мебинем. дӯстон, сарпарасти видеои мо ширкати Yakix мебошад. дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. Скалони силои асосии тактикии худро ба финал мондааст. гап сари иштироки Месси дар прессинг мебошад. ҳама медонад ки Ди Мария симулянт аст ва ҳамин чиз дар финал ба голи якум аз пеналти овард. голи дуввум вау буд. ҳарчанд комбинатсияи олиам набуд, аммо бо пасҳои ба ҷои худ аргентиниҳо рақибонро аз ақибашон монда Ди Марияро 1-1 бароварданд. ӯ хато накард. ба саҳнаи асосӣ баъдан Мбаппе баромад. ӯ дар нимаи аввал гӯё дар майдон набуд, аммо ин ба Мбаппе зарраи халал накард. якним имкониятро ӯ бо 2 гол таом кард. сармураббии Фаронса Дешамро бояд ишора кунем. тағйиротҳои ӯ кӯмаки бузург карданд. Камавинга, Тюрам ва Коломуайни рафти бозиро куллан дигар карданд. баъди 2-2 дар овертайм Месси ба мақсади асосии худ наздик шуд. ӯ гол зад, аммо Мбаппе нақшаҳои дигар дошт. танҳо ду футболбоз дар таърихи футбол дар финали чемпионати ҷаҳон хетрик кард. Ҷеф Херс соли 1996 ва Мбаппе соли 2022. дар пеналтиҳо дарвозабони Аргентина чӣ кор карданашро медонест. як сейфи ӯ буд. хулас мурдему зистем, аммо ин арзанда буд. дар бораи Месси хеле кӯтоҳ мегӯем. Месси кулли роҳи футболро аз аввал то анҷом паймуд. беҳтаринҳо инҳо шуданд. беҳтарин бозингари ҷаҳон Энцо Фернандес, беҳтарин дарвозабон Эмилиано Мартинес, беҳтарин бозингари мусобиқа Лео Месси, беҳтарин бомбардир Килиан Мбаппе. дар охир танҳо як гап. раҳмат футбол. Душан Влахович метавонад карьераи худро дар чемпионати Англия идома диҳад. Манчестер Юнайтед ба ӯ таваҷҷӯҳи хуса дорад. баъд аз рафтани Криштиану Роналдо аз Манчестер Юнайтед, девҳои сурх 10 ангушт дар даҳон зада аз он дар ҳайратанд ки чӣ гуна дар хатти ҳуҷум мавқеъро пур мекунанд. онҳо ба ҳамлагарони зиёд таваҷҷӯҳ доранд ва қисми зиёди онҳо бозингарони ҷавон ҳастанд. ғайр аз Влахович, ҳамчунин манкуниянҳо ба коди Гагбо бар ин бозингарон марохи хоса равон карданд. манчестериҳо мехоҳанд ба ҳайат як нафари ояндадорро даъват намоянд. бояд бозингари ҷавоне бошад ки ба муддати солҳои тӯлонӣ дар хатти ҳамлаи марказ бозӣ барқарор ва устувор нишон диҳад. Влахович ба ҳамаи ин гапҳо туғри мегирад. ӯ ҳам ҷавон аст, аллакай номи худро дар футбол маълуму машҳур кардааст. аммо дар ҷалби ин футболбоз мушкилӣ метавонад ин бошад ки дастҳои дигар ҳамлагари сербитаборо аз таги бинии МЮ гиранд. номзади асосӣ барои ҷалби Душан аз Англия дастаи Арсенали шаҳри Лондон ба ҳисоб меравад. як сайди дигар ҳам барои Манчестер Юнайтед вуҷуд дорад. шартномаи футболбози сербӣ бо Туринио то соли 2026 амал мекунад. ин фактор нархи Влаховичро баланд мебардорад. айни замон арзиши ӯ дар бозор 60 миллион евро гуфта мешавад, аммо Ювентус дар сурати фурӯхтани ин футболбоз нархи баланд хоҳад монд. Давид де Хея дар сатҳи баланд пайваста бозӣ мекунад. аслан дар ҳолатҳое ки шартномаи нав ба дарвозабони испанӣ лозим бошад, ӯ сейфҳои боварнокарданӣ анҷом медиҳад. айни ҳол қарордоди де Хея ба анҷомаш наздик мешавад. ин маънои онро дорад ки дарвозабони испанӣ бояд дастпӯшакҳои худро хушрӯй омода кунад то барои қарордоди нав имконияти гапзанӣ пайдо шавад. аммо гапу чап аст ки Тенхаг ба ин бозингар танҳо то охири мавсим умед дорад. баъд аз ин сармураббии нидерландӣ мехоҳад дарвозабони ҷавонро ба саф ҷалб кунад. шартномаи бозингари испанӣ дар охири мавсими ҷорӣ ба анҷом мерасад. агарчи то ҳамин дам пайваста қарордоди де Хея аз тарафи девҳои сурх тамдид мешуд, айни ҳол бо хоҳиши Тенхаг дарвозабони нав ҷустуҷӯ шуда истодааст. ҳатто гап аст ки Андрей Онана метавонад ба Манчестер Юнайтед ояд. ӯ яке аз вариантҳои асосӣ гуфта мешавад. барои ба дастҳои дигар гузаштани дарвозабони испанӣ як монеаи дигар ҳам вуҷуд дорад. маоши ӯ айни ҳол дар Манчестер Юнайтед 18-20 миллион евроро ташкил медиҳад. дастҳои миёнаро мемонем, ҳатто дастҳои топ ҳам омода нестанд ки чунин моҳона
пуларо ба дарвозабони Солман бидиҳанд. Шояд Дехеа маҷбур шуд ки иштиҳои худро пасттар қапад. ливерпул ба ду нимҳиматгар таваҷҷӯҳи сахт дорад. Яке аз оғоз маълум буд Ҷуд Беллингем, нафари дуввум Энсо Фернандес аст. Ин футболбоз алахусус дар рафти ҷоми ҷаҳон ба яке аз чеҳраҳои асосӣ табдил ёфт. Бозингари мазкур то финал беҳтарин буд ва дар финал ҳам чунон бозӣ кард ки нақши Гризман умуман дида нашуд. Мерсиадиё аз Беллингем шояд рӯй гардонда бештар ба футболбози аргентинӣ моил шаванд. Аз ҷиҳати молиявӣ ҷалби ҳардуи бозингар тақрибан як хел хоҳад буд. Барои овардани Беллингем шояд пули бештар сарф шавад. Гап сари 150 миллион меравад. Энсо Фернандес бозингари Бенфика аст. ӯ пули тавон дорад ки нархаш 120 миллион мебошад. Ливерпул нақша дорад ки ҳама ин пулро ба Бенфика пардохт кунад. ҳамчунин ба дастаи River Plate ҳам фоидаи бузург мерасад. онҳо соҳиби 25% аз ин фурӯш мешаванд. бо эҳтимоли зиёд таваҷҷӯҳи Ливерпул ба Энсо аз маҷаллаи мӯйҳои сари Зидан нест ва асоси воқеӣ доранд. гапу чап аст ки аллакай гуфтишуҳо бо намояндаҳо ва наздикони нимҳиматгари аргентинӣ оғоз шуданд. дар овзанаи зимистона Ливерпул бояд ҳатман ягон як нимҳиматгарро харад. албатта Ливерпул имконияти харидани якбора ҳардуро надорад. сабаб хеле содда ва фаҳмост. Мерсиадиё омода нестанд ки беш аз 200 миллион дар як равзанаи трансферӣ барои ду нафар сарф кунад. ба ҳамин тамом бори дорам ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.